санаи 16 июни соли ҷорӣ якбора бедарак гаштани ҳоҷизода абубакри 21 сола боиси ба миён омадани ҳар гуна ҳадсу гумонҳо гардид. дар асоси фарзияи одамрабоӣ кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе як қатор чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯиро амалӣ намуда бо гузашти 3 шабонарӯз ҳамчун гумонбар Шарванд Гулонов Хуршед сокини 36 солаи шаҳри Душанберо ки бо ҷурми дуздӣ қаблан суд шудааст дастгир намуданд. ин манзили истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи Якачинури ноҳияи Фирдавсӣ ба гумонбаршаванда Хуршед Гулонов тааллуқ дорад. Номбурда ҷабрдидаро ба муддати 3 шабонарӯз аз 16 то 19 июни соли 2024 дар ин манзили истиқоматӣ дар таҳхона дар як шароити ниҳоят вазнин нигаҳ дошта зери шиканҷа ва лату кӯби шадид қарор додааст. Номбурда бо инро мехост маблағи калони пулӣ ба даст орад. маҳз коркардҳои оперативӣ ва малакаи баланди касбии кормандони мақомоти милитсияи пойтахт буд ки ҷинояти мазкур сари вақт ошкор карда шуда аз оқибатҳои фалокатбор пешгирӣ карда шуд. тафтишоти пешакии ҳодисаи мазкур муайян намуд ки бо мақсади ба даст овардани маблағ ва истеъмоли воситаҳои нашадору кайфияти яклаҳзаина Гулонов Хуршед ба ин кирдори нангин даст задааст. Номбурда санаи 16 июни соли ҷорӣ аз кӯчаи деҳотӣ Шарванд Ҳоҷизода Абубакрро маҷбуран бо кор таҳдид намуда ба автомашинаи худ савор ва ба манзили истиқоматиаш оварда дар шароити ниҳоят вазнин дар таҳхона ӯро нигаҳ дошта барои раҳоӣ аз хешовандонаш 30,000 сомонӣ талаб кардааст. Дарам багажи машинам борш карда будам овардам, ай багаж буровардам. Баъд аиҷа гирифтам, ай ремень кашта ба подвали хона даровардам. айни замон нисбати Гулонов Хуршед дар прокуратураи шаҳри Душанбе тибқи талаботи моддаи 130 қисми 2 ва 250 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад.